кило ё син шу 40 сол ус рафта, барое ки ҳолат мустаҳаб кардан машаққат накашанд, ҳама варианти хубтараш ҳамие ки мегири як камтарак туалет бумагара, ҳамин лави ванара мешакӣ, тоза мекунӣ, барое ки дилат пур бошад, ки ин намозӣ шудааст, тоза шудааст. Агар дилат пур набошад, бояд бургара мешакӣ. Хоб, ира партофтемусу. Хоб, мебиёй, оби дар корита гарм ё хунука включить мекунӣ. Хоб, оба гирун гардӣ, баъд мегардӣ тарафи вана, мекашӣ брукта то зонура. Хоб, то зонура кашидиш, поён кардӣ, ҳамин лави вананда меистӣ, хута хам мекунӣ. Ҳамин хел дасти чапи озод мемонад, дасти ростат шустанаке дар дасти ростат мегирӣ, поён мебиёрӣ, ҳамин сини поён мешуда, ҳамата нағз тоза мешуд. Чӣ гуна дар кор, агар кушодам дар кор боша, бода дар ҳамин бори нуки под меистӣ, ба ҳазури хушро мешӯй, агар лозим боша, исна мешӯй, ба ҳазур тоза карда, баъд мехелӣ. Хай, сарчоқ табиъ ки мегирӣ, тоқ мекунӣ, сарчоқ мустаҳаб кардан та мегардӣ, обта переключать мекунӣ дар ин ҷои торати даст рӯ, торати даст рӯ мекунӣ, дуруни вана намедура, азоб намекашӣ. Масалан, одам вазнин боша, дурун уҷа дуромадан барои ҳолатш нохуб мешавад. Ҳамин беҳтарин вариант барои мустаҳаб кардан, барои бародарое ки Пешакӣ се бор даст мешуд, ура нагуфтӣ, пешакӣ. Хай, шак ба ёд биёрена, бародар, ки бо пештарак.